салом дӯстонам, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. мо имрӯз худо хоҳад тайёрӣ дида истодаем, то ба назди падару модарамон ба меҳмонӣ равем. дар ин ҷо ман як хел творожни пирог тайёр карда истодам. барои мо лозим аст 1,5 стакан орд, 1 пачка разрыхлитель, 1 пачка ванилин, ним стакан шакар. ҳамаашро омехта мекунем. чӣ хеле ки дида истодаед. баъд 150 грамм маргаринро ана ҳамин хел бо дастонамон омехта мекунем ба маҳсулотамон, то ба майдачаҳои орд мубаддал гардад. маргарин бояд мулоимтар бошад. ана чӣ хеле ки дида истодед, мо ба резаҳои орд табдил додем маҳсулотамонро. ана ҳамин резаҳои ордро 2 тақсими баробар мекунем. ана ҳамин хел 2 тақсим ки кардем, мегузарем ба тайёр кардани начинкаш, яъне творожни начинка. ана творогро аввал гирифта ана ҳамин хел ба зарф меандозем ва бо вилка ё ин ки чангак нағзакак қима мекунем. чӣ хеле ки дида истодед. ана ҳамин хел. баъд 2 дона тухмро сафедиашро аз зардиаш ҷудо намуда, зардиашро аввал ба творог ҳамроҳ мекунем. акнун чӣ хеле ки дида истодед, якҷоя мекунем. зардии тухм ба творогро, сафедии тухмро бо миксер ана ҳамин хел лат мезанем. камтаракак намак андохтам. баъд ним стакан шакарро кам кам рехта то 3 баробар зиёд шудани маҳсулотамон миксер мезанем. маҳсулоти мо ҳам қариб тайёр шуд. маҳсулотамон ҳам тайёр шуд. бизеяне. акнун ним стакан сметана ҳамроҳ мекунем ба творогу зардии тухм. баъд аз сметана ана ҳамин бизеяморо ба маҳсулотамон ҳамроҳ мекунем. чӣ хеле ки дида истодед, ба творог 2 дона зардии тухм. твороги мо дар ин ҷо 250 грамм аст ва ним стакан сметана ва бизеро ана ҳамин хел нағзакак омехта мекунем. барои лайлии тафдон коғази пухтупазӣ гузошта нисфи хамирамонро ана ҳамин хел тунук мекунем, яъне резаҳои ордро. ҳамин хел тунук мекунем то ҳама ҷояш
баробар бошад. ҷойҳои ноҳамворашро ана ҳамин хел бо дастонамон баробар мекунем бо дастамон. ва начинкамонро ҳамаи начинкаро ана ҳамин хел мерезем. шумо метавонед листи майдатар гиред то ин ки пирог ғафстар биёд. ози ин пироги мо он қадар ғафстар намебиёд. чунки ман хостам ин дафъа ба ҳамин хел листи калонтар кунам, майлаш тунуктарам биёяд. акнун мо бизеаморо ана ҳамин хел ба ҳама тарафаш баробар тунук кардем. акнун боқимондаи резаҳои ордро нағз закак тунук мекунем дар рӯи маҳсулотамон. мо набояд масалан дар мобайнаш ё ин ки дар ягон тарафаш якбора холӣ кунем. мо кам кам ба ҳама ҷояш ана ҳамин хел мепошем ва дар тафтон ба дараҷаи 180 градус 30-40 дақиқа мепазем. ана пироги мо ҳам тайёр шуд. акнун ман пирогамро мебурам ба мисли ромбик. шумо метавонед чӣ хеле ки хоҳед буред пирогро. биёед як намуди дигар пирогро бо ҳам тайёр мекунем. дар ин ҷо 3 дона тухмро бо 1 стакан шакар нағзакак омехта карда ба он 1 стакан шир ҳамроҳ мекунем ва ана ҳамин хел боз омехта мекунем. дар ин ҷо 1 пачка яъне 10 грамм разрыхлый тел ва камтаракак ванилин ҳамроҳ кардам. боз ана ҳамин хел нағзакак омехта мекунем. ана маҳсулотамонро ки омехта карда шудем 2 стакан орд ҳамроҳ мекунем. ана ҳамин хел ордро аз элакча мегузаронем. акнун ба маҳсулотамон ним стакан равғани растанӣ ҳамроҳ мекунем. шумо метавонед маргарин ҳамроҳ кунед. ана ҳамин хел боқимондаҳои ордро андохта нағзакак омехта мекунем то ба мисли сметана шавад хамирамон. ана листи тафтонро ҳамин хел равған карда хамирамонро ба лист мерезем ё ин ки лайли тафтон. ва 40 дақиқа ба дараҷаи 160 ё ин ки 170 градус мепазем. ана пироги дуюми мо ҳам тайёр шуд. акнун шумо метавонед чӣ хеле ки хоҳед рӯяшро оро диҳед. ман бошам бо хокаи шакар яъне сахарная пудра оро медиҳам.
من همین خیلی من در اینجا لباسهایم را جا به جا کردم. در اینجا کم ترک کم باشد پدرکه ها را نیز گرفته ایستادم. همه خانه ها رو گنداشته تازه کردیم. خدا خواهد اکنون به راه میبریم. دولت داری راه نیابی، شهرت داری شوکت نیابی. دولت داری راه نیابی، شهرت داری شوکت نیابی. خدمت سازی رحمت نیابی. مادر پدر راضی نباشد، مادر پدر راضی نباشد. نانت زیاده گردی خانت، یارانی نانی قصه خانت. نانت زیاده گردی خانت، یارانی نانی قصه خانت. فردا یکی نزد نماند، مادر پدر راضی نباشد، مادر پدر راضی نباشد. خدا را شکر بعد از 9 ساعت ما آمده رسیدیم. اکنون حاضر میبرویم به خانه. نسی باشد. Молодец. Молодец. Она подарки. Дед Мороз несет игрушки. Ой, нет, игрушки и гирлянды, и хлопушки. Хорошие подарки, будет праздник яркий. Дед Мороз сидит у елки, прячет голову в мешок. Витамина слишком долго. Развяжи скорее мешок. کمی هم باشد دلی کودکان رو خرسند کرده. خیر، با همین ولاگ امروزی ما به آخر میرسد. باقی در پناه الله مونید. اگر ولاگ های ما به شما معقول شود، ابونه شدن و لایک گذاشتن رو فراموش نسازید. خیر.